ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони пешинаи UFC Ҷон Ҷонс оиди чемпиони вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев фикрҳои худро баён кард. ман фикр мекунам ки Ҳамзат Чимаев дар ҳама вазн конкурент шуда метавонад. Айни замон ӯ яке аз топови ҷангвар дар сайёра аст. ман фикр мекунам ки ӯ хеле калон аст ва бо ҷангварони вазни вазин қуввозмоӣ карда метавонад ва ҳоло ҳам на он қадар калон аст то ин ки ба вазни поёнтар фарояд. ӯ дар вазни ним миёна хеле хуб менамоид, аммо ман ӯро дар вазни ним вазнин дидан мехостум. ӯ барои чунин ҷангварон ба монанди Перейра ва Анкалев рақиби ҷиддӣ шуда метавонист, гуфтааст Ҷонс. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев чанд муддат пеш Дрикус Дуплесиро шикаст дода чемпиони вазни миёнаи UFC шуд ва акнун бояд ки аввалин ҳимояи камарбанди худро гузаронад, лекин ҳоло маълум нест ки зидди кӣ. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки барои чӣ ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надоданд. ман бояд барои камарбанд меҷангидум, аммо баъд UFC ба ман рӯйрост гуфтанд ки мо наметавонем туро дар якум кард бо Прамаунт монем, чунки ту хеле хатарнокӣ. ту метавонӣ ки ногаҳонӣ ягон касро бо сар зарба занӣ, аз муҳориба даст кашида метавонӣ ё ин ки ҳатто мухлисро зада метавонӣ. гуфтанд ки ту бояд интизор шавӣ, гуфтааст Арман. ва дӯстон, чизҳое ки Царукян номбар кард ҳамааш дар ҳақиқат бо Арман рух дода буданд. ӯ дар муҳориба зидди Чарлз Оливейра вақте ки ба октагон мебаромад як мухлисро зад. баъдан аз муҳориба зидди Ислам Махачев 2 рӯз пеш аз турнир даст кашид. ана дар муҳорибаи рӯбарӯ бо Дэн Хукер бошад бо сар ба ӯ зарба зада буд ва гӯё ки ҳамин чизҳо сабаб шуданд ки ба Арман муҳорибаи унвонӣ надоданд. худи шумо дӯстон дар ин бора чӣ фикр доред? оё сабаб дар ҳамин корҳои рухдодааст ё ин ки дар дигар чиз? ҷангвари бебохти вазни нимёнаи UFC Майкл Моралес гуфт ки рақиби навбатиаш чемпиони пешина Ҷек Дела Мадалена шуда метавонад. UFC ба ман гуфтанд ки шояд муҳорибаи маро зидди Мадалена моҳи март ё апрел ташкил мекунанд, аммо ҳозир гуфтугӯҳо рафта истодааст ки ин муҳориба метавонад моҳҳои июн ё июл баргузор гардад. агар ки ба ман ин муҳорибаро диҳам, пас боз хубтар мешавад. боз як муҳорибаи дигар барои таҷриба гирифтан. лекин агар ки ба ман муҳориба зидди Махачев пешниҳод кунанд, пас ман розӣ мешавам. бе ягон проблема ман ин муҳорибаро қабул мекунам, гуфтааст Моралес. ногуфта намонад ки дар вазни нимёна қариб ҳама ҷангварони топ 15 берақибанд. Махачев, Мадалена, Шавқат, Гери, Моралес, Пратес, Билол Муҳаммад, Шон Бреди, Усман, Эдвардс, Бакли ва дигарон. топови ҷангвари вазни сабук Ҷастин Гейҷи баъди турнири UFC 324 карьераи худро ба анҷом расонида метавонад. оиди ин чиз мураббии ӯ Тревор Витман хабар дод. ман наметарсам гуфтан ки ин охирон имконияти мост. агар ки мо дар ин муҳориба ғолиб нашавем, мо идома намедиҳем. мо дар ташкилот барои муҳорибаҳои пулӣ истоданӣ нестем. Ҷастин метавонад ки боз ва боз ҷангад, лекин ӯ мефаҳмад ки бояд дар бари оилаи худ бошад ва бо ақлона саломатии худро нигоҳ дорад. лекин агар ки мо ин камарбанди муваққатиро гирем, пас ҳадафи мо максималӣ роҳи худро идома додан аст, камарбанди доимиро соҳиб шудан ва чанд маротиба ӯро ҳимоя кардан. аммо ҳоло мо чемпион нестем, барои ҳамин дар аввал мо бояд ки ин камарбандро соҳиб шавем, гуфтааст Витман. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Гейҷи зидди Пимблед аллакай рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад ва барои камарбанди муваққатии вазни сабук хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Гейҷи ё ин ки Пимблед? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.